салому алейкум дӯстони азиз, салому алейкум ба ҳама мухлисони туманчои Салим. Ва чун мо ки имрӯз дар ғарбӣ ҳастем, дар мо чанд нафар аз мухлисонаш нависонданд ва занг заданд, гуфтанд ки ака масалан шумо дигар намепардоҳед сурудҳои туманчои Салимро. Ва ба наздикӣ як нафар дигар ҳам занг зада буд. Мо як суруди як навор, як видео хуб тайёр кардагӣ ҳастем. 3 суруди туманчои Салим аст. Соли 96 сабт шудагӣ моҳи октябр дар Совхози Файзалӣ. Ва ана ҳамон видео бисёр хоҳиш кард ки бародари азиз навори туйра пахш накун, танҳо ҳамун ҷое ки масалан ҳофиз хондагӣ ҳамунҷоро пахш кунад халос. Ва мо ана ҳамин лаҳзаро тайёр кардем. ҳамун лаҳзае ки туманчои Салим суруд мехонад, ҳамун лаҳза навор яъне кушода аст. Ва он лаҳзае ки масалан давраву масалан ону ҷо занакҳо, духтаро дигар нафаро рақс кардесанд, ва он лаҳзаро маҳкам кардагӣ ҳастем. Ба ҳамин хотир 3 суруди бисёр машҳур аст аз туманчои Салим, ки ира ҳама мухлисош медонанд. Маъз ана ҳамин суруда мо масалан ҳамин ба наздикӣ мемонем. Видеора як рӯз пас ё 2 рӯз пас ҳатман тамошо кунед. боқӣ ҳар он видеое ки мешавад ҳатман мо аз Тоҷикистон онҷо ҳастанд бародаро тайёр мекунанд. тариқи WhatsApp, масалан Messenger, Telegram, дигар ҷо каде ба мо равон мекунанд. Мо ҳатман дар канал мемонем. худованд нигаҳдортон бошад. ба ҳамаи шумо барори кор.